шаҳрдории душанбе дар пайи як муроҷиати занон зидди мардони гапарток гурӯҳи корӣ таъсис дод. ҳамаи коркунони ҳифзи ҳуқуқа даъват карда будем. Кумитаи занҳо буд, кумитаи ҷавонон буд, ҳамаи фаъолон буданд. ноҳияҳо вохӯрӣ кардем дар шаҳр. ҳама супоришҳоро гирифтан, назорат қаддӣ мешавад. дар муроҷиатномае бо имзои 50 зану духтари сокини душанбе ба унвони шаҳрдорӣ муҷозоти ҷавонону мардоне ки бо бонувону духтарон луқмапартоӣ мекунанд талаб шуда буд. масъулин бовар доранд ки кори ин гурӯҳ метавонад ба мушкили занон расидагӣ кунад. нисбат ба дигар ҷоа модау хеле чизо нестай, ба ҳар ҳол ҳастай. ҳозирам ҷавоно як камтарак чишон маданиятнокишон чӣ хел гӯям маданиятнокишон пасттаракай. ман боварӣ дорам ки масъала ҳалшаванда аст. халқи мо тез мефаҳмад. аминам мебароем ай проблема. муроҷиати як гурӯҳ аз занони душанбе барои муҷозоти ҷавонони бадахлоқ ки дар шабакаҳои иҷтимоӣ ҳам нашр шуд вокунишҳои зиёде ба бор овард. гурӯҳе ҳам ба ин андеша ҳастанд ки бархе занон худашон барои гапартоии мардон баҳона мешаванд. аз сокинони пойтахт ҳастам ки бештар аз ҳама пиёда дар кӯчаҳои шаҳр мегардам. ростӣ ман ягон вақт ҳамин мушоҳида накардам ки ёки марде масалан як зан ёки духтаре гузашта бошад ба мон гап партофта бошад. барое ки ман ҳамина надидам. ман фикр мекунам он занҳое ки ҳамина ман дар фейсбукам хондам вай рӯз ки ҳамин хеле нависаанд, шояд онҳо ба ҳамин роҳ барои худшон як имидж кардан мехоҳанд. дигар кор надоранд, аз бекорӣ ҳамина менависанд. ин ҳамаш мефаҳмед аслан бо он ки фарз кардем як ҷавон фарз кардем як духтар мегузарад гап мепартояд масалан барои ҳамун як аст ҳамаро гунаҳгор кардан дар кор нест. аммо аксари занон аз ин иқдом ҷонибдорӣ мекунанд чун дашном ё гапартоӣ ба занону духтарон дахолат ба ҳарими шахсии онҳо дониста мешавад. ҷавонон барои намуди зоҳирии духтарон ҳам кор доранд. ҳатто ҳолатҳое ҳам мешавад ки бадрафторӣ мекунанд. мо медонем ки дар ғарб ин амал дастдарозӣ ҳисоб мешавад ва барои ин муҷозот ҳам ҳаст. аммо барои мо ин чизи маъмулӣ аст ва касе шикоят намебарад. ҳарчанд дар фарҳанги мо ин аслан ҷоиз нест ва ҳатто нигоҳ кардану амали нодуруст ба зани бегона манъ аст. дар ҳоле ки гурӯҳе аз сокинони пойтахт мехоҳанд шаҳрдорро ба чораҷӯӣ водор кунанд, ҳуқуқшиносон мегӯянд исботи ин ҷурм хеле мушкил ва дар аксар ҳолат ғайримумкин аст. дар раёсати умури дохилии душанбе хабар доданд ки соли равон аз занону духтарон ба хотири гапартоӣ дар кӯча ягон шикоят дарёфт накардаанд. бо он ки шаҳрдорӣ аллакай гурӯҳи корӣ таъсис дод, ҳанӯз маълум нест ки ҳангоми муайян кардани луқмапартоии мардон ба занон онҳоро чӣ ҷазо интизор аст.